خب мо дарсро давом медиҳем ва мегузарем ба машқи 221 ва дар ин машқ низ чун машқи пештара мебошад ва чӣ кор мекунем? Ададҳоро мо мегузорем, яъне ки дар реша ҳаст, мегузорем ба ҷои а решаи 22-ро дар квадрат ҷамъ мешавад ба 10 дар квадрат. Хоб ва ҷамъи 3 дар квадрат, ин яке мешавад 5 дар квадрат. خب мо медонем ки квадрат бо реша ихтисор мешавад. Дар ин ҷо ҳаст 3 баробар, аз ин ҷо мо давом медиҳем ва дар ин ҷо чӣ мешавад? Мемонад 22 ҷамъи 100 ҷамъи чӣ 25. Хоб тақсими 3. ва агар мо ҳама инро ҷамъ кунем, 100 ҷамъи 125 мешавад 125, ҷамъи 122 мешавад 147 ва 147 тақсими 3. хоб ин мешавад 49. агар 49-ро реша гирем, ин мешавад 7. хоб ҷавоби C-ро интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 22 222, яъне ки дар ин ҷо мо мемонем ин ададҳоро ва дар ин ҷо ҳаст 4 дар квадрат ҷамъи 9 дар квадрат ҷамъи чанд 11 дар квадрат. фақат бояд реша бошад 10 тақсими 3. аз ин ҷо давом медиҳем ва 16 ҷамъи 81 ҷамъи 11 мешавад хоб тақсими 2. хоб мешавад 116, мебахшед 108 мешавад ва 108 тақсими 3 мешавад. хоб дар ин ҷо 3 ҳаст, ин мешавад 36 ва 36-ро агар реша гирем, ин мешавад 6 ва ҷавоби 6-ро дар D интихоб мекунем. хоб мегузарем ба машқи навбатӣ 223 ҳаст. нархи роҳгирои таксӣ ки аз 5 дақиқа бештар аст ба воситаи формулаи чунин ҳисоб карда мешавад. дар ин формула Т давомнокии сафари бо дақиқа ифода шудааст. формуларо истифода карда қимати сафари 15 дақиқагиро муайян кунед. яъне ки формула мешавад С баробари 10 ҷамъи 3, яъне ки ба ҷои Т мо чӣ кор кунем? 15-ро гузорем. 15 минуси 5 мешавад, дар ин ҷо мешавад 10. хоб 10 зарби С, ин мешавад 30. 10 ҷамъи 30, ин мешавад 40. яъне ки 40 сомонӣ мебошад дар 15 дақиқа. хоб мегузарем ба машқи 224 ва дар ин ҷо низ чунин машқ дода шудааст. дар ин ҷо мешавад 3 ба ҷои Т 23-ро мегузорем, минуси 5 мешавад ҷамъи 10. хоб ва 23 тарҳи 5, ин мешавад 18. 3 зарби 18 54, 54 ҷамъи 10 мешавад 164 ва 64-ро дар D интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 225 ва дар ин машқ бошад агар низ чунин формуларо истифода мебарем, яъне ки 3T минуси 5 ҷамъи 10. хоб ва ба ҷои Т бошад агар 23-ро мегузорем, 3 23 мешавад тарҳи 5 ҷамъи 10 баробар. хоб 3 зарби 18 мешавад ҷамъи 10. хоб ва дар ин ҷо чӣ кор мекунем? Мебинем, яъне ки чанд мешавад? агар 60 бошад, агар бо 54 54 ҷамъи 10, инам мешавад 64 сомонӣ. хоб ва ҷавоби D-ро дар ин ҷо чӣ кор мекунем? интихоб мекунем дар машқи 225 ва машқи 226-ро мебинем. камтарак дигар хел машқ аст. дарозии қадам ва миқдори қадамҳои гузоштаи худро дониста метавон масофаи тайшударо ба воситаи формулаи S равно мебахшед S баробари NL ҳисоб кард. дар ин ҷо N миқдори қадамҳо ва L дарозии қадам аст. N баробари 1,5 ва L бошад агар 0,6 метр аст. масофаи тайшуда ба чанд метр баробар аст? яъне ки чӣ кор кунем? бояд мо S-ро ёбем. S ин NL ҳаст ва бояд чӣ кор кунем? 1,5 зарби 0,6 кунем, яъне ки мешавад 15 зарби 6 кунем, агар
سه таш мешавад 45 ва сетои дигараш мешавад 45. 45 ҷамъи 45 мешавад 90 ва 0-ро мегузорем мешавад 900. Агар ҳамошро ҳисоб кунед, ин мешавад баробари 900 метр. Ва ҷавоби С-ро дар машқи 226 интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 227. Дар ин ҷо бошад, агар L ба мо дода шудааст, бояд мо чӣ кор кунем? Инро ёбем. S و N дода шудааст, яъне ки 1050 метр ва 1500 метр. Хуб, S баробари 1050 бошад, агар ба ин мешавад ба сантиметре. Бинед, ҷавобҳо дар сантиметр дода шуданд, яъне ки мо ба метр меёбем ва баъдан чӣ кор мекунем? Ба сантиметр мегардонем. ин мешавад инос ихтисор мешаванд 105 тақсими 150 кунем, ин мешавад 0,7 метр ва 0,7 метрро агар гузаронем ба метр, ин мешавад чанд? 70 сантиметр. мегузарем ба машқи 228 ва дар ин ҷо бошад, агар N-ро ёфтан лозим аст, S-и мо 720, L-и мо 0,6. хуб, дар ин ҷо агар мо тақсим кунем бо калкулятор масалан, ин мешавад 1200. 1200-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем дар машқи 228. мегузарем ба машқи 229. дар секунҷаи тарафҳояш ABC дар рӯзии медианаи ба тарафи А гузаронида шуда бо воситаи чунин формула ҳисоб карда мешавад. дар ҳолати А решаи С 8 дециметр, Б 9 дециметр ва С 6 дециметр буданд, дар рӯзии медианаи М-ро ёбед. яъне ки чӣ кор кунем? Бояд мо ин ададҳоро гузарем ва ҳисоб кунем. хуб, биёед мегузарем ва ҳисоб мекунем. яъне ки дар ин ҷо мешавад 2 Б-и мо ҳаст 9, 2 зарби 9, ин мешавад, яъне ки Б дар квадрат аст. хуб, биёед як бора дар квадрат мебардорем, ин мешавад 81 ҷамъи 2 зарби С 36 дар ин ҷо мешавад ва тарҳи квадрат бо решаи ихтисор мешавад 38 дар ин ҷо. хуб, тақсими 2 баробар. хуб, агар мо инро ҳамаро ҳисоб кунем, масалан бо калкулятор, ин мешавад дар охир 196. хуб, бале, 196 мешавад тақсими 2. хуб, дар ин ҷо танҳо ба сурат дахл дорад реша ва агар мо 196-ро реша гирем, ин мешавад 14 тақсими 2 ва ин мешавад 7 дециметр. хуб, ҷавоби А-ро интихоб мекунем. мегузарем ба машқи С ва дар машқи С низ чунин чӣ кор кардан дар кор аст? роҳро пеш гирифтан дар кор аст. ва бояд дар ин ҷо бояд мо решаро танҳо ба сурат нависем. А-и мо ҳаст 5 сантиметр, яъне ки мо 2 зарби 25 мекунем ва ҷамъи 2 зарби Б-и мо ҳаст 64 ва тарҳи 34 мешавад. хуб, тақсими 2 мекунем. баробар. агар ҳама инро низ бо калкулятор ҳисоб кунем, ин мешавад 144 дар сурат тақсими 2. хуб, 12 тақсими 2 ин мешавад 6 сантиметрро мо чӣ кор мекунем? Дар ин ҷо интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо. ин буд машқи 230. мегузарем ба машқи 231. дар ин ҷо низ бояд чунин амалро такрор диҳем ва дар ин ҷо мешавад 2 дар сурат бошад, агар 2 зарби А, яъне ки 16 ҷамъи 2 зарби С мешавад 49. хуб, ва тарҳи С бо калкулятор агар мо ҳисоб кунем, ин мешавад чанд мешавад? ҳисоб кардан дар кор ҳисоб мекунем. 100 мешавад. 10 тақсими 2 ин мешавад 5, яъне ки 5 дециметрро чӣ кор мекунем? Бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. хуб, мегузарем ба машқи 232. миқдори диагоналҳои
бисёркунҷаи барҷастаро ба воситаи формулаи чунин ҳисоб кардан мумкин аст, ки дар ин ҷо n миқдори кунҷаҳои бисёркунҷа мебошад. Ин формуларо истифода карда миқдори диагоналҳои 12кунҷаи барҷастаро ёбед. Яъне ки агар ба мо 12 буштагар, бояд мо чӣ кор кунем? Ба ҷои n ин рақамро гузорем, барое ки 12 барҷастаи диагоналҳо ба мо дода шудаанд ва n баробар мешавад n минуси 3 тақсими 12 ва бояд 12ро чӣ кор кунем? Гузорем тарҳи 3 тақсими 2 ва 12 тарҳи 3 ин мешавад 9. 12ро ба 2 тақсим кунем, агар мешавад 6. 9 кара 6 мешавад 54 ва ҷавоб мешавад ба мо 54 ва ҷавоби б-ро дар ин ҷо интихоб мекунем. Ва чунин машқ ба мо дода шудааст, яъне ки дар ин ҷо 18 кунҷа ба мо дода шудааст ва 18ро ба ҷои n-и хурд мегузорем. 18 тарҳи 3 тақсими 2. 18 тарҳи 3 тақсими 2, яъне ки дар ин ҷо мешавад 9 ва дар ин ҷо буштагар 15 зарби 9 мешавад. 15ро агар ба 9 зарб кунем чанд мешавад? Агар ба калкулятор зарб кунем 135 ва ҷавоби б-ро низ дар ин ҷо интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 234 ва дар машқи 234 буштагар бо чунин тарз ҳал мекунем. Дар ин ҷо буштагар 20 кунҷа ва 20ро мегузорем. 20 тарҳи 3 тақсими 2 ва дар ин ҷо бо калкулятор ҳисоб кунем, агар чанд мешавад? 170 ва ҷавоби 170ро интихоб мекунем. Машқи 235 ин камтарак дигаргуна мебошад. Миқдори кунҷаҳои бисёркунҷаи барҷаста бо воситаи чунин формула ифода меёбад. Ҳисоб карда мешавад, яъне ки дар он ҷо жи суммаи кунҷаҳои бисёркунҷа барҷаста мебошад. Ин формула истифода карда ҳолати жи баробари 12 пиро чӣ кор кунед? Ёбед. Хуб, n баробар мешавад жи мо 12 пи аст тақсими пи ҷамъи 2. Хуб, пи бо пи ихтисор мешаванд, мемонад 14. аро интихоб мекунем ва мегузарем ба машқи 236. Дар ин ҷо низ чунин формула дода шудааст, яъне ки мо чӣ кор кунем? Бояд кунҷаҳои он аст ин бурда ҳангоми n баробари 18 будан қимати жиро ёбед. Жи баробар мешавад n минуси 2 пи, яъне ки 18 тарҳи 2 пи мешавад ва ин мешавад 16 пи. Мисолҳо на он қадар мушкил ҳастанд, ҳамашро мо дар як дидан метавонем ки ҳал кунем. Мегузарем ба машқи 237 ва бояд чӣ кор кунем? Бурда қимати n-ро ёбед. n баробари жи тақсими пи ҷамъи 2. жи мо буштагар 17 пи ҳаст тақсими пи ҷамъи 2 тақсим мекунем ва ин мешавад 19 ва 19ро дар ин ҷо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Теоремаи косинусро дар намуди зерин навиштан мумкин аст. Хуб, бояд мо ин формуларо чӣ кор кунем? Азёд кунем. Дар ин ҷо а, б, с тарафҳои секунҷа ва альфа кунҷи байни тарафҳои а ва б аст. Ин формула истифода карда дар ҳолати а 5 десиметр, б 8 десиметр, с 7 десиметр будан қимати косинуси альфаро ёбед. Ва косинуси альфа мешавад баробар мегузорем, яъне ки 5 дар квадрат 25 ҷамъи б дар квадрат 64 7 дар квадрат 49 тақсими 2 зарби 5 зарби 8 ва бо ёрии калкулятор агар мо инро ҳисоб кунем 40 тақсими 80, яъне ки ин мешавад агар 0,5. 0,5ро интихоб мекунем, яъне ки ин косинуси 60 градус мебошад. Косинуси 60 градус ин 1 тақсими 2 аст. Хуб, мегузарем ба машқи 239 ва дар ин ҷо низ мо чӣ кор кунем? Бояд теоремаи косинусро истифода бурда бояд мо чиро ёбем? Қимати аро ёбем. а дар квадрат баробар аст ба б дар квадрат. б мо 49 мешавад ҷамъи 36 мешавад минуси 2 зарби 7 зарби 6
و ضرب 5 تقسیم 7. خب 7 با 7 اختصار می شود و جمع تر کنیم اگر با یوری کالکولятор این می شود جمع 25. اگر ریشه گیریم می شود 5 سانتی متر و جواب دی رو انتخاب میکنیم.